ҳудуди 1 моҳ мешавад дар маҷмӯаи варзишии қасри теннис ва варзишҳои обӣ барномаи омодагӣ ба аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба куштингирӣ идома дорад. аз ҳунармандони соҳаи фарҳанг то ҳайати техникӣ рӯи лоиҳаи баргузории мусобиқаи мазкур кор мекунанд. дар ин баробар барои дар сатҳи касбӣ баргузор гардидани он чеҳраҳои шинохтаи варзиш низ даъват гардиданд. аз ғунчаҳои умеди самти варзиш то раққосу раққосаҳои касбӣ дар саҳна бо иҷрои вазифаҳои хоси худ намоиши калонеро бояд ба саҳна гузоранд. декоратсияи бо шаҳомати хос ва насби технологияи навин ба хотири истиқболи арзандаи ин чемпионат аст. مسابقاتی در سطح بین المللی 6 مسابقه در سطح بین المللی برگزار شد. سال قبل مسابقات قهرمانی آسیاش برگزار شد و این برای اولین بار هست که این مسابقات با حضور بیش از 60 کشور دنیا به صورت جهانی برگزار میشه که این یک رویداد تاریخی و این رشته محسوب میشه و در واقع برای بست گسترش و در واقع همه‌گیر شدن این ورزش در دنیا این قدم بزرگی. البته ما مردم مهمان نواز هستیم. البته که ما مردم مهمان نواز هستیم. چندین بار از طرف مهمانان ما بهای بلند گرفتیم. نوبسته از این باید ما در این مسئله که چی خیل مسابقه چمپیونات جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد باید در این مسئله بسیار هوشیار باشیم و زیرک باشیم که این مسابقه در این مسابقه یگان خطاگی‌ها نسبت مهمانان اشتراک کننده که از اینجا تصورات خود را نسبت تاجیکستان میبرند باید ما احتیاطکار باشیم. ҳайати техникӣ ва эҷодии телевизиони варзиш ки бевосита пахши баргузории тамоми ҷузъҳои мусобиқаро бар ӯҳда дорад чанд рӯз пеш аллакай корҳоро дар ин самт оғоз карда буд. насби студияи калони сайёр дар толори баргузории мусобиқа ва аз назаргузаронии он бо маром идома дорад. Знаете, событие очень значимое для Таджикистана, да и вообще, наверное, и для других стран огромное количество участников, поэтому, конечно, телевизионную трансляцию нужно подготовить и сделать все на очень высоком уровне. Для этого было здесь установлено 2 ПТС, мы их между собой соединяем и будем транслировать 2 татами одновременно. Таким образом, зритель получит полностью все схватки, все бои и не пропустит то, что ему будет очень интересно. Технические работы ведутся уже 3-й день. Мы ставим дополнительное оборудование, дополнительные камеры, дополнительные серверы повторов. Привезли группу операторов и инженеров из России. И все вместе, совместно с компанией ТВ Душанбе, с ТВ Варзиш, работаем, устанавливаем оборудование. ин бори дуюм аст ки навъи технологияи навини зудкор ки бо номи EVS маъмул аст дар рафти сабти мусобиқаҳо дар Тоҷикистон истифода мешавад. ин навъи технологияро мутахассисони махсус истифода мебаранд ва барои сабти рақобатҳои ду гилеми мусобиқа хеле зарур ва мусоид аст. EVS — это лидеры в мире среди серверов видеоповторов. И для того, чтобы дать качественную картинку, качественный повтор для зрителей, конечно, нужны серверы очень хорошего качества для того, чтобы дать повтор оперативно, а самое главное, дать повтор с нужного ракурса, для того, чтобы зритель увидел, и не только зритель, в том числе, кстати, и судьи, чтобы могли увидеть момент, который произойдет, чтобы его можно было рассмотреть очень качественно.
Сегодняшнее утро мы технические работы уже закончили. Сейчас идет только уже тонкая настройка, настройка камер, настройка света, настройка балансов. И сегодня начнем уже проверять, тестировать. И можно сказать, что на сегодняшний день мы абсолютно готовы. И трансляция будет на уровне международных событий. ҳанӯз аз рӯзи 25 август омадани меҳмонон ва намояндаҳои беш аз 60 давлати иштирокчии чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ шурӯъ гардида буд. меҳмононро дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе то рӯзи 28 август шабонарӯзӣ қабул мекарданд ва рӯзи 27 август намояндаҳои мамлакатҳои Малайзия, Миср ва Италия озими шаҳри Душанбе гардиданд. Before we go inside the competition, we had a long flight. мо ҳоли ҳозир аз фурудгоҳ берун омадем, аммо аллакай меҳмоннавозии мардуми тоҷикро эҳсос кардем. ба бисёр мусобиқаҳои байналмилалӣ сафар кардаем, аммо ин хел пешвозро бори аввал мебинем. умедворам чемпионати ҷаҳон хеле пуршукӯҳ баргузор мешавад. We were actually whisked away by your VIP coach. خب ما هم خیلی دوست داریم تاجیکستان این ورزش کشتیگیری همونجور که آسیاییش برگزار شد برای اولین بار و الان هم برای اولین بار مسابقات جهانیش برگزار میشه، قطعا در آینده بتونه سرمایه گذاری بکنه در کشورهای مختلف تا بتونه این رشته رو یه روزی برسونه به المپیک و نماد تمام فارس زبان‌ها به خصوص تاجیک ها و تمام فارس زبان‌های جهان باشه این کشتی ملی. تاجیکستان همیشه میزبان خوبی در این مسابقات بوده. امیدواریم که بتونیم در این مسابقات چمپیونات جهان موفق باشیم. намояндаҳои федератсияи гӯштингирии тоҷикистон шабонарӯзӣ дар назди фурудгоҳ ба истиқболи меҳмонон машғул буданд. махсусан шаби 29 август ки хатсайри Истанбул Душанбе намояндаҳои 20 мамлакати Аврупову Осиёро ба Душанбе овард. It's just the end of summer. пеш аз омадан ба мусобиқа тайёрии ҷиддӣ дидем, чунки гӯштингирӣ варзиши хеле душвор аст ва бояд варзишгар ҳолати ҷисмонии худро ба таври лозимӣ қавӣ гардонад. гӯштингирони тоҷикистон аз дигарон бартарӣ доранд, вале кӯшиш мекунем беҳтарин рақобатро нишон диҳем. Thank you very much. барои аксарияти меҳмонон Душанбе ношинос нест, чунки мусобиқаҳои байналмилалие ки қаблан инҷо баргузор гардид паҳлавонони зиёдеро ба ҳам оварда буд. Саид Маҳмудзод Даштӣ, раиси Федератсияи гӯштингирӣ ва кураши Афғонистон аст, ки дар мусобиқаҳои зиёде дар шаҳри Душанбе ҳайати мунтахаби Афғонистонро бо худ оварда буд. акнун ин навбат ҳайати мукаммали паҳлавонони афғонро барои иштирок дар чемпионати ҷаҳони гӯштингирӣ бо худ овард. گرچه 6-7 دور تورنمنت‌های بین‌المللی برگزار شد، یک بار مسابقات آسیایی و این بار که اولین مسابقات جهانی است، واقعا آمادگی خوب شده، پذیرایی خوب صورت گرفته و ما یقین داریم که این بسیار در سطح بلند است و کسب مدال دستاورد خیلی سخت است. آرزو داریم که ما 5 ورزشکار اشتراک کرده، حداقل بتونه یک ورزشکار ما یک نشان کسب کنه. дар ин баробар сафар кардан ба Тоҷикистон барои бархе аз онҳо бори аввал буд. аз ин рӯ андешаву назари онҳо нисбати кишвари мо тамоман дигар аст. 3 or 4 times I came to here.
ин бори сеюм аст ки ба тоҷикистон меоям. умедворам аввалин чемпионати ҷаҳон дар сатҳи олӣ баргузор мешавад. мехоҳам он гунае барпо гардад ки назирашро таърих ёд надошта бошад. дар баробари иштирокчиҳои асосӣ ҳамчунин аз чеҳраҳои шинохтаи дунёи варзиш махсусан навъҳои гуногуни гӯштин меҳмонони ифтихорӣ низ даъват гардида буданд. махсусан бо ҳайати мунтахаби федератсияи гӯштингирии Россия ситораи ҷаҳонии варзиши ҷудо ҷоидадори бозиҳои олимпӣ Тамерлан Башаев ҳузур оварда буд. ситораи варзишро дар толори намояндагони расмии фурудгоҳи байналмилалӣ бо пешвозгирии тоҷикона истиқбол гирифтанд. Я прилетел посмотреть на первый чемпионат мира по гуштингири. Меня пригласили, очень приятно. Хочется посмотреть на красивую борьбу и вообще надеюсь, что организация и соревнования пройдут на высшем уровне. Она достаточно близка к моему основному виду спорта, это дзюдо. И мне нравится смотреть, интересно, то, что там есть определенные свои особенности. В правилах тоже интересно. И я много с ребятами боролся в Москве, те, кто по гуштингири выступает. Сильно не отличается, но все равно что-то свое есть. бояд бигӯем ки дар баробари ба кишвар омадани паҳлавонони мамолики гуногун ҳамчунин шумораи зиёди доварони касбӣ низ аз хориҷи кишвар даъват гардида буданд. барои боз ҳам хубтар омодагӣ дидан дар самти доварии мусобиқа як рӯз пеш дар толори маҷмӯаи варзишии қасри теннис ва варзишҳои обӣ семинари доварон баргузор гардид. Куруш Хусравиёр, намояндаи Федератсияи ҷаҳонии гӯштингирӣ, бори дигар доваронро аз қоидаҳои гӯштингирӣ ошно кард ва ҳатто амалан ҳолатҳои баҳсбарангезро мавриди санҷиш қарор доданд. имрӯз ба қоидаҳои варзиши гӯштингирӣ боз як бори дигар шинос шудам. ба варзиши ҷудо наздикӣ дорад, аммо зиёд чизҳое ҳастанд ки фарқ мекунад. хулас фикр мекунам доварони хориҷӣ дар ин чиз таҷриба доранд ва мусобиқа дар сатҳи олӣ баргузор хоҳад шуд. як рӯз қабл аз шурӯи мусобиқа баъд аз семинари озмоишӣ ҳамакнун доварон барои амалан иҷро намудани қоидаҳои нави гӯштингирӣ омаданд ва онро як бор барои худ таҷриба мекунанд. мутаваҷҷеҳ бошед.
кули доварон дар рӯи гилем амалан иҷрои дурусти ишораҳоро машқ мекарданд. ҳарчанд доварони мазкур аз қоидаҳои гӯштингирӣ касбан бархурдоранд, вале боз нозикиҳои ин навъи варзишро пешу рӯи муҳимтарин чорабинии сол мавриди ташхис ва таҷриба қарор медоданд. داورانی که در اینجا حضور دارند معمولا در ورزش کوروش اکثرا داوری بین المللی دارند و در مسابقات خیلی مهمتری شرکت کردند و داوران خیلی خوبی هستند و از آن تجربه بسیار خوبی دارند. از اونجایی که به هر حال کشتیگیری هم شباهت‌هایی با ورزش کوروش داره، از لحاظ تکنیک و تاکتیک و امتیازدهی مشکلی از این بابت نیست و دوستانی که به هر حال تازه امروز برای آزمون هم اومده بودن و در داوری شرکت کرده بودن، این میتونن که فردا به نحوی خیلی خوب داوریاشون انجام بشه و مشکلی از این بابت نیست، چون در کنارشون از داورهای با تجربه استفاده میشه. бори дуюм аст ки ба душанбе меоям ва барои иштирок дар мусобиқаи чемпионати ҷаҳон омодагӣ мегирам. гуфта метавонам ки ба хубӣ аз уҳдааш мебароем. Для нас это как бы привычно, привыкли, мы знаем правила, как бы это наш национальный вид борьбы гуштингири. Мы сами на этом выросли, и соответственно для нас это все легче. И нам и легче объяснить, показать, сказать им, ребятам, там, девчонкам, ну и легче бороться. барои дар сатҳи баланд баргузор намудани мусобиқаи мазкур як рӯз қабл нишасти матбуотии намояндагони Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон бо иштироки васеъи хабарнигорон сурат гирифт. бояд қайд намоем ки дар ин нишаст мавзӯъҳои муҳими аввалин чемпионати Тоҷикистон оид ба гӯштингирӣ мавриди баҳсу баррасӣ қарор гирифт. این دوره مسابقات بین‌المللی که ما برگزار کردیم در اینجا خیلی از این دوستان بودن، در یادشان هست که با 8 کشور دنیا дар рӯзи 29 август тибқи нақшаи кумитаи тадорукот ҷаласаи кумитаи иҷроияи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ ва конгресс ва интихоботи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ дар толори барҳавои меҳмонхонаи Hyatt Regency сурат гирифт ки намояндаҳои беш аз 60 мамлакати дунё ва фарогирии васоити ахбори оммаи дохилу хориҷи кишвар иштирок намуданд. зимни ҷаласа масъалаҳои муҳими соҳа бо маърузаи мутахассисону масъулон идома ёфта, камбудиву пешравиҳои ин ниҳод мавриди баррасӣ қарор дода шуд. дар конгресс ва интихоботи Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ аввалин суруди муаллифии Федератсия садо дода шуд ва баъдан барои ишғоли вазифаҳо дар курсиҳои идоракунандаи Федератсияи мазкур интихобот баргузор гардид. зимни интихоботи расмӣ намояндаҳои кулли мамлакатҳои иштирокчӣ, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти фахрии Федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ интихоб намуданд.
ҳамчунин бегиҷонзода лоиқ бегиҷонро президенти федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ интихоб намуданд ки мавсуф қаблан вазифаи президенти федератсияи гӯштингирии тоҷикистонро бар зимма дошт. дар ин баробар ба вазифаи муовини аввали федератсияи байналмилалии гӯштингирӣ интихоб шудани исфандиёр хоҷаев ва ба вазифаи котиби генералии ин ниҳод таъин гардидани абдулло саидхоҷаев яке аз рӯйдодҳои муҳими конгресс ба ҳисоб мерафт. боиси ифтихор аст ки имрӯз мо шоҳиди боз ҳам ҷавонӣ шудани яке аз суннатҳои қадимаи ниёгонамон гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ гардидем ва дар ин ҷо конгресси аввалин чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ ки дар шаҳри душанбе доир мегардад ва зиёда аз 61 кишварҳои ҷаҳон дар ин мусобиқа иштирок мекунанд ва барои мо боиси ифтихор аст ки мо суннатҳои қадимаи худамонро тавассути ин навъи варзиш гӯштингирӣ барои ҷаҳониён муаррифӣ мекунем ва имрӯз дар ин конгресс чандин масъалаҳои муҳим барои пешрафти гӯштингирӣ баррасӣ гардид. Президенти федератсияи ҷаҳонӣ ва ноибон интихоб гардиданд ки манам ҳамчун ноиби президенти федератсияи ҷаҳонӣ интихоб шудам ва барои пешрафти гӯштини миллии тоҷикии худамон гӯштингирӣ чӣ қадар зиёдтар кӯшиш мекунем ки саҳмгузор бошем ва боз ҳам хубтару беҳтар дар ҷаҳон ин навъи варзишро муаррифӣ намоем. имрӯз дар аввалин конгресси ҷаҳонии гӯштингирӣ якчанд масъалаҳои яъне ки ҷиддӣ баррасӣ гардид. Аз он ҷумла хушбахтона президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби болии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон президенти ифтихории федератсияи ҷаҳонии гӯштингирӣ интихоб гардид ва бегиҷонзода лоиқ бегиҷон президенти федератсияи ҷаҳонии гӯштингирӣ интихоб гардид ва аъзоёни ӯ ҳам бошад аз ҷониби 61 зиёда аз 60 давлати ҷаҳон интихоб гардиданд. ишора намудем ки дар ҷаласа ва конгресси имрӯза ғайри ниҳодҳои иттилоотии дохилӣ ҳамчунин васоити ахбори оммаи ҷаҳон низ иштирок доштанд. аз ҷумла шабакаи машҳури Евроньюз бо намояндагии яке аз машҳуртарин журналистони ҷаҳонӣ Ҷен Визерспун ва шабакаи маъруфи Алҷазира ба омода намудани барномаҳои махсуси телевизионӣ машғул буданд. And it's my first visit here to Tajikistan. I just arrived this morning and I'm here for the Gushtingiri. ин аввалин сафари ман ба тоҷикистон аст ва мо пайи инъикоси баргузории чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ кор мекунем. гӯштингирӣ навъи варзиши миллии мардуми тоҷик аст ва акнун ин варзиш табдил ба як варзиши ҷаҳонӣ мегардад. аллакай 63 мамлакати дунё онро эътироф карданд ва ин ҷо иштирок мекунанд. дар конгресси имрӯза аллакай ин мавзӯъ баррасӣ шуд ва умедворам ки бо чунин нақшаҳо гӯштингирӣ дар олам машҳур мешавад. назари ман нисбати тоҷикистон хеле олӣ аст. аз рӯзи аввал худро хеле хубу роҳат ҳис мекунам. одамон ин ҷо хеле хуб ба якдигар муносибат доранд. ҳавои тоза ва фазои хеле ором дорад тоҷикистон. Everybody has been so welcoming so far. You have a very fabulous city, architecture stunning, very green, and it's very nice to see so many welcoming people who are happy to have us here, and we feel very privileged to be here today. меҳмонхонаи Кангурт. ин меҳмонхона таи чанд рӯз макони будубоши варзишгарону мураббиёну намояндаҳои дигари мамолики хориҷ буд. бегоҳи рӯзи 29 августи соли ҷорӣ ин ҷо маросими вазнкашии мусобиқаи мазкур барпо гардид. дар ин ҷо ба зиёде аз чеҳраҳои ошнои варзиши ҷаҳон рӯбарӯ шудан мумкин буд, махсусан дидори дубораи Тамерлан Башаев ки дар саҳнаи толори меҳмонхона қадам мезад аз рӯйдоди ҳамон бегоҳи маросим буд. Вижу, что организация очень хорошая, то, что много спортсменов из разных стран, из самых дальних уголков мира приехали поучаствовать на этом турнире. И я надеюсь, что сами соревнования пройдут тоже очень хорошо, очень красивые зрелищные схватки будут, и будет на что посмотреть. дар ин баробар чеҳраҳои ошно барои мухлисони тоҷик, махсусан гӯштингирони кишвари худамонро вохӯрдем ки ба маросим омодагӣ медиданд. мо ҳама тоҷикон хурсанд ҳастем ки якумин бор дар ҷумҳурии Тоҷикистон чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштингирӣ мегузарад. сипосгузории худро ба
пешвои миллат эмомалии раҳмон мерасонам ки чунин дастгирӣ мекунанд ба варзишгарон ва сипосгузории худро ба раиси шаҳри душанбе рустами эмомалӣ мегузорам ки мо варзишгаронро дастгирии хуб карда чунин мусобиқаҳоро баргузор мегардонанд. ҳамин тавр маросими вазнкашии чемпионати ҷаҳон оид ба гӯштангирӣ хотима ёфт ва ҳама бо нерӯву тавоне ки доштанд ба рақобатҳои аввали мусобиқа омодагӣ медиданд.